ҳукумати ҷумҳурӣ роҳбарияти кумитаи мо супорӣ шуд, ки гурӯҳи 50 нафар наҷотдиҳандагон аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷумҳурии Туркия барои кӯмак сафарбар карда мешаванд. мо дар он лаҳза аз бигем ки дастаи зудамали наҷодии раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда мудофиаи гражданӣ дар вилояти Хатлон 8 нафар сафарбар шудем ба шаҳри Душанбе. Рӯзи аввал мо ба шаҳри Истанбул фар омадем. Баъдан ба мо гуфтанд, ки аз Истанбул ба Қаҳрамонмараш боз 2 соати дигар парвоз ҳаст. Мо ба ҳавопаймои дигар нишастем, ба Қаҳрамонмараш рафтем. Ба Қаҳрамонмараш рафтем, ба он минтақае, ки дар он ҷо аз дигар давлатҳо гурӯҳи наҷотдиҳандагон омада буданд. Дар он ҷо хаймаҳо насб карда шуда буданд. Мо низ дар қатори дигар давлатҳо барои худ ҷои худро муайян карданд. Дар он ҷо ҷобаҷо шуда, аз ҳамон рӯзи 9 сар карда, аз соати 8 бегоҳ мо аллакай фаъолияти коримонда оғоз кардем. Реҷаи корӣ аз соати 6:30-7 сар мешид. Рӯзеш мешид то соати 7-8 бега, рӯзе мешид то соати 2-3 шаб. қариб ки шабона рӯзи бигем хато намекунем. Фаъолияти наҷотдиҳандагон ба роҳ монда шудагӣ буд. Байнда будан бо мақсад гурӯҳе, ки шабона кор мекард, дар рӯз истироҳат мекард. Ҳамин хел фаъолията давом додем. Ҳамаи қувваи корие, ки дар он ҷо сафарбар шуданд, кӯшиш мекарданд, ки як нафарам бошад ҷони зиндара бароранд. Президенти ҷумҳурии Туркия Ердоғон рафти оқибатҳои заминларза дар шаҳри Ҳаттой шиносоӣ карданду баъд бо мо вохӯрӣ гузаронданд. Шахсан ба мо наҷотдиҳандагони ҷумҳурии Тоҷикистон хело миннатдорӣ зиёд кард ва ҳамчун бигем наҷотдиҳандаҳои овозадори тоҷик моро эътироф карду ба мо аҳсану сипос гуфт. Хушбахтона аз тарафи наҷотдиҳандагони мо ягон нафар ҷароҳатам набардоштааст, ба ягон мушкилӣ рӯбаром нашудааст. Вазифаи аввалиндараҷа наҷот додани ҷони зинда барои наҷотдиҳандагони мо. То санаи 18 дар Қаҳрамонмараш будем. Санаи 18-19 ба шаҳри Ҳаттай рафтем. Дар он ҷо мегӯям, ки аксарияти мардум тавонистанд, ки зинда аз биноҳо берун шаванд. Зинда берун шаванд. Дар он ҷо ҷасад ё ин ки ҷони зинда бале камтар буд. Мо дар он ҷо 2-3 шабона рӯз дига фаъолият кардем. Баъд аз он ҷо мегӯям, ки аз ситоди бартарафкунии паёмадҳои заминларза дар ҳамон минтақа ба мо ташаккури зиёд гуфтанд, ки фаъолият ба пуррагӣ дар ин минтақа барои корҳои кофтукобӣ манъ шудааст. Танҳо барои кашондани ҳамун сангу шағале, ки бинои фурӯ рафтааст, техника фаъолият мекунад. Ба шумо ташаккури зиёд. Дар он минтақаҳо сафарбар шуданд, маълумот мегирем. Дар як мавзеъ 3 бино, 4 бино, 5 бино фурӯ рафтагӣ. Яке дар акс, дар бигем, ки вақте ки рӯбарӯ мешавем дар ҳамон минтақа, бовари кас намеояд, ки дар инҷо 3 бино фурӯ рафтагӣ. Дар гурӯҳи 50 нафарае, ки сафарбар шуда будем, буданд нафарое, ки мақсад забони туркиро медонистанд. Тарҷумон буданд. Ҳам фаъолият мекарданд, ҳам вазифаи бигем тарҷумониро ба ӯҳда доштанд. Инчунин аз бигем, ки сафорати мо дар ҷумҳурии Туркия дархост шуда будааст аз донишҷӯёе, ки дар ҷумҳурии Туркия таҳсил мекарданд, 2 нафар донишҷӯи дигарам барои тарҷумон кардан ба мо ҳамроҳӣ карда буданд. Ба ман як таҷрибаи калон шуд дар фаъолияти корӣ, ки мақсад дар бартараф кардани оқибатҳои заминларзаи азим ман шахсан иштирок кардам. Ба ман як таҷрибаи калони корӣ шуд, ки дар оянда дар кадом минтақае набошад, мақсад барои фаъолият кардани ман монеагӣ эҷод намекунад.